Ҷавони ин дунё ба зудӣ пир мешавад ва зиндаи ин дунё хеле зуд мемирад. Мабодо ки тарғиботи дунёгӣ шуморо фирефта кунад. Шумо ба чизҳое, мега, фирефта шудеву, яъне фиреб хӯрде, ки ба зудӣ аз дасти шумо фано меёбад. Яъне молу мулки мо аз дасти мо чӣ мекунад? Фано меяд, дур мешавад. Мо хушҳол ҳастем, ки моли зиёд дорему мошину хонаву дигаву дига. Инҳо ба зудӣ аз дасти мо мераванд. Барои мо фақат чӣ боқӣ мемонад? Ҳамин намозу рӯзаву амали ба Қуръону ҳадису ба гуфтори пайғамбар, расул. Инҳо фақат як чизе ҳастанд, ки мо пушаймонем. Дига аз тамоми корҳому маломату пушаймон мешавем мову шумо. Ва шумо, мегӯяд, дар ҳоле қарор дорад, ки ҳар лаҳза марг шуморо таҳдид мекунад, ки дар китоб мегӯяд, ки марг болои шумо қанҷиға савор аст. Чӣ ки як инсон аз пушти як кас дар асп савор мешавад, ҳам хел марг мо шуморо дар пуштму савор аст. Худованд таборака таоло мо шуморо тавфиқ диҳад, ки то ба ин гуфтаҳо амал кунем. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب و امر معروف و гузаштагони ҳамаи мо шуморо худо ҳидоят, мо шуморо ба роҳи рост, роҳи касоне ки инъом кардааст, на роҳи касоне ки хашмгин. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.